var ham bozam dar yak ruski on zaman dar davrishashum dastahu ruzin da Anvar Murodov murabbi kolonidasa Javar Shoshov Yosif mebushad va tahdid ro xatlon metodi Kuchyan jo mebat usulun vaziyeti Firdaus Ali Nazarov va dar uzobon bu mushkilin holat holat taraf mebat avvalin vaziyat xatlon ro mizbonon va ujurovardan va bozi atsa shu tamam Офсайд. Не сумам. Давлус Мустамов ва Анвар Муродов ам дигар омиссионам кублай дивизион хуба дида барои зоиф чунин вазъиятҳои стандартӣ ва бозам ба кучи наздики дарвоза зутубо амҷо медиҳам Фирдаус Али Назаров дигарбора кӯшиш мекунад ва туб бозам ба фудуисиасе равшан расидад гатен бенатиҷа буд аммо тубравои бисёрам хуб аст аз ҷониби ин футболбоз як зарбаи маҳками ҳуҷумии дарвозаи ариф ва Рустам Ризоевро мубинед ки муклисон аз шаҳри бӯстонии клуб ба варзишгоҳи пахтакор ташриф овардаанд чӣ гуна имконият туб ба тири дарвоза мерасад ва боз як зарбаи дигар ин дафъа аз ҷониби амирҷони фарухзод як имконияти бисёр хуби зарбазанӣ аммо ин зарба умуман ноаниқ аст седак ба ҳамин садо шуда ки дуваре марказ Хуршед Дадагоев баланд мешавад ба ин маънои бо ҳамин нимаи дуюми рақобат ҳам оғоз мешавад ёдовар мешавем ки дар варзишгоҳи пахтакори шаҳри бохтар имрӯз дар доираи рақобатҳои даври 13-уми лигаи олии футболи кишвар бозии ҳуҷумкор идома меёбад ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи равшан ро мебинем боз як зарбаи дигар ва мебинед ки инҷо дарвозабон дучори мушкилӣ шуд ҷамгатен бисёри навбатии тубро мебинем гурза ҳамоно идома дорад бештер футболбозони дастаи хатло ҷангатен фурсати бисёр хуби зарбазанӣ пайдо шуд ва зарбаи задаи ӯро ҳам мебинем ки бисёр баланд ва ноаниқ аст ҷангатен мубориаи ӯ як имконияти хуб пайдо шуд аммо инҷо ҳам ӯ наметавонад зарбаро ба дарвозаи ҳариф ҷангатен ба канор меравад ӯ партоби навбатии бисёрам мувофиқ чӣ гуна вазъияти хавфнок аст акман онро ҳисоби китоб карда ин миқдор вақтро илова кардам як фурсати дигар барои футболбозони дастаи хатлон аммо бо мушкили бозигарони равшан оло ин вазъиятро бартараф карда истоданд ҳамин оло дар замин муҳофизатгари дастаи равшан хоб дигар бора туб ба маркази майдон равон карда мешавад мубориза бошад ҳамоно идома дорад равшан азизов ин ҳолатро бартараф кард ва бо ҳамин садо иштаки довари марказ баланд шуду он аз анҷоми рақобати имрӯза дарак медиҳад агар дар марҳилаи якуми чемпионат дар варзишгоҳи марказии шаҳри кулоб футболбозони хатлон тавониста буданд ки дар дерби вилояти хатлон бар муқобили ҳариф рӯи бузурги техникиву эҷодиро барои инъикоси ин бозӣ албатта ба шаҳри бохтар сафарбар шуда буданд сипосгузорӣ менамоям ки